طلب 30 سال زندان برای فراموز ایرگاشف. نرزولا دوستوف یکی از چهره‌های نمایان و پرتضاد سیاسی تاجیکستان در سال 90 در تاشکند وفات کرد. تاجیکستان به پاکستان باز 5000 تن کمک بشردوستانه فرستاد. صلیب سرخ اخیراً از بی‌اعتنایی جامعه جهانی نسبت مردم افغانستان اظهار نگرانی کرد. айбдоркунандаи давлатӣ аз додгоҳи олӣ хоста аст фаромӯз иргашев ҳуқуқдон ва долталаби сабти ном нашудаи курсии риёсатҷумҳурӣ дар интихоботи соли 2020-ро ба 30 соли зиндон маҳкум кунанд. дар ин бора Радио Озодӣ бо истинод ба 2 ширкаткунанда дар мурофиа менависад ки гуфтанд ин талаб ҳафтаи гузашта дар мурофиаи додгоҳӣ садо дод. аз рӯи қонунгузории Тоҷикистон 30 соли зиндон сахттарин ҷазо аст ва баъди он шахс танҳо метавонад ба ҳабси абад маҳкум шавад. фаромӯз иргашев зодаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аз ҷумлаи даҳҳо фаъоли бадахшонӣ аст ки тобистони имсол бо иттиҳоми даст доштан дар беназмиҳо дар Хоруғу Рӯшон боздошт шуданд. ин ҷавон узви комиссияи 44 буд ки пас аз эътирози 4рӯзаи моҳи ноябри соли гузашта барои таҳқиқи кушта шудани Гулбидин Зиёбеков сокини Рошқалъа дар амалиёти мақомоти интизомӣ ташкил шуда буд. мақомот ин комиссияро гурӯҳи ҷиноятӣ номиданд ва фаъолони онро боздошт карданд. наздикони боздоштшудаҳо ин иттиҳомро беасос ва тӯҳмат медонанд. мурофиаи аксари боздоштшудаҳо ҳоло ҷараён дорад. додсидҳон аз додгоҳ талаб кардааст ки чанд нафар аз фаъолони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба солҳои тӯлонии зиндон маҳкум шавад. талабҳои додсидҳон ҳафтаи гузашта садо дода Радио Озодӣ ҷузъиёти онро рӯзи 1 декабр ба даст овардааст. нарзулло дӯстов яке аз чеҳраҳои намоён ва пуртазоди сиёсати Тоҷикистон дар соли 90 ки пас аз ҷонибдорӣ аз Маҳмуд Худойбердиев полковники ошӯбгар дар соли 1998 ба давлати Ӯзбекистон фирор карда буд, пас аз бемории тӯлонӣ дар синни 82 солагӣ вафот кардааст. дар ин бора Мирҳусайн Назриев, раиси пешини Ҳизби социалистии Тоҷикистон, дар саҳифаи фейсбуки худ иттилоъ дода навиштааст ки Нарзулло Дӯстов яке аз асосгузорони ин ҳизб буд. гуфта мешавад ки Нарзулло Дӯстов чанд муддати охир аз бемории саратон ранҷ мебурд ва ҳанӯз аввали моҳи ноябр вафот кардаву дар яке аз қабристонҳои шаҳри Тошканд ба хок супорида шудааст. Нарзулло Дӯстов яке аз чеҳраҳои шинохта дар майдони сиёсати солҳои 90 Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. ӯ моҳи декабри соли 1991 ноиби президенти Тоҷикистон таъин шуд, аммо пас аз фишори нерӯҳои оппозитсия дар моҳи майи соли 1991 ба истеъфо рафт. корвони мошинҳои ҳомили маҳсулоти ғизоӣ, сохтмонӣ, беҳдоштӣ ва маводи сӯхт аз Тоҷикистон дар рӯзҳои аввали зимистон озими Покистон гардиданд. комиссияи давлатии ҳукумати Тоҷикистон бо дастури президент Эмомалӣ Раҳмон барои ироаи кӯмаки навбатии башардӯстона ба Покистон ба маблағи беш аз 19 миллион сомонӣ қарор қабул кардааст. бар асоси иттилои расмӣ, ин қарор дар пайи шиддат гирифтани буҳрони иқтисодиву иҷтимоӣ, талафоти ҷонӣ, норасоии маводи ғизоӣ, вазъи мураккаби эпидемиологӣ ва афзоиши хуруҷи бемориҳои сироятӣ дар байни зарардидагони офатҳои табиӣ дар Покистон қабул шудааст. кӯмаки навбатии башардӯстонаи Тоҷикистон ба Покистон дар маҷмӯъ ҳудуди 5000 тоннро ташкил медиҳад. аз ҷумла 300 тонн орд, 20 000 литр равғани растанӣ, 100 тонна гандуми истеъмолӣ, 100 тонна биринҷу макарон, 500 тонна оби нӯшокӣ, 1500 тонна ангишсанг, 2000 тонна семент, 5000 тонна шифер, 100 метри мукааб тахта ва беш аз 40 тонна собуни хоҷагӣ фиристода шудааст. арзиши маҳсулоти ғизоӣ, сохтмонӣ, беҳдоштӣ ва маводи сӯхти фиристодаи Тоҷикистон беш аз 19 миллиону 200 ҳазор сомониро ташкил медиҳад. ҳукумати Тоҷикистон мақомоти дахлдорро муваззаф кардааст ки то қаламрави Покистон кӯмаки ҷудогардидаи башардӯстонаро расонанд. маврид ба зикр аст ки Тоҷикистон моҳи сентябри соли равон низ ба Покистон дар ҳаҷми 3000 тонна ба маблағи зиёда аз 12 миллион сомонӣ кӯмаки башардӯстона фиристода буд.
дар ҳоле ки фиристодани кӯмаки 5000 тоннаи Тоҷикистон ба Покистон расонаӣ мешавад, намояндагони Салиби Сурх дар як нишаст гуфтааст, ки ҷомеаи ҷаҳонӣ мардуми Афғонистонро фаромӯш кардааст. Мартин Швайб, раиси амалиёти Кумитаи ҷаҳонии Салиби Сурх, дар нишаст бо намояндагони созмонҳои кӯмаккунанда ба Афғонистон афзуд, ки мардуми Афғонистон тавони хариди ниёзҳои аввалияи худро надоранд. Вай гуфт мутаассифона ҷомеаи ҷаҳонӣ онро фаромӯш кардааст. бинобар эъломи ин кумита, камбуди маводи ғизоӣ ва сӯхт, омори сӯи тағзия ва синаи паҳлӯро дар миёни кӯдакони Афғонистон 90% афзоиш додааст. Кумитаи байналмилалии Салиби Сурх дар тозатарин гузориши худ эълом кардааст, ки созмонҳои имдодӣ ба танҳоӣ наметавонанд ба тамоми ниёзмандиҳои мардуми Афғонистон расидагӣ кунанд. Салиби Сурх ҳушдор додааст, ки ин вазъият метавонад зиндагии ҳазорон кӯдаконро дар Афғонистон бо хатари марг мувоҷеҳ кунад. Ёдрас мешавем, ки чанде пеш Созмони Милали Муттаҳид низ эълом кард, ки наздик ба 900 000 кӯдак дар Афғонистон ба далели норасоии ғизоӣ дар маъризи хатари марг ҳастанд. Муассисаи байналмилалии ҳимоят аз кӯдакон ҳам ахиран эълом карда буд, ки ҳудуди 10 миллион кӯдак дар Афғонистон ба далели нарасидани ғизои кофӣ дар вазъияти бад зиндагӣ мекунанд. Ин муассисаи байналмилалӣ гуфтааст, 9 миллиону 600 000 гурусна мондаанд ва онҳо дар кӯтоҳтарин муддат ба маводи ғизоии фаврӣ ниёз доранд.